ассалому алайкум бародаро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бародаро, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои арзони қимата мондагем. Ҳамашон бо дархости шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дар канали мо подписатсия кунед, дар видео наву лайкро абунед ва дар комментария мошина мехозед ки тора номша бинависем. Мо ҳамон намуди мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар навори оянда пешкаши харидорро мекунем. Бародарро дастгирӣ кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бародаро Opel Astra G мебошад ки дар кузуфи караван қарор дорад. Универсал, соли бариш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пердашаш механикия ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад. ҳолати мошин 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 52000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародарро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро абунед ва дар комментария ҳатман мошинаи мехозектона номаша бинависед. мо ҳамон намуди мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем ва бародарро видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. раҳмат барои дастгиритон. ҳамин қати ҳамин дору саргардон ҳамин дору мара девона када қати ҳамин клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насанде дар бораи мардонаги калон газ ва дар бораи ҳамин вируса мекиша ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчи охирсан шин кадоми дору нигоҳ мекунам асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар гӯштаидо матра дигар дору намекунам. ва барои ту дору овардам макон маҷнун меган ира барои простатит хунукӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем беҳад дору хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес меган полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳамин куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама мувоҷиҳат ки результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. мошини навбатии мо бародаро Opel Zafira мебошад ки соли бариш 2001, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка пердашаш механикия ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад. солона ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагии мошин моториш 100%, масъала умуман намехӯрад. мошинхар қати усто биёя мошина проверка куна, ниях куна, баъд савдо куна. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 63000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародарро дастгир кунед, видеонаро лайкро абунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. мошини навбатии мо бародаро Opel Astra G мебошад ки соли бариш 2006, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пердашаш механикия ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад. кондитсионери ях утилизатсия дорад. документош ҳаста ҳамаш нав кадаги тонировка ҳуҷҷатҳои солонаш 1 сола ҳуҷҷат дорад. ҳамаш нав кадаги кузуф тоза, балонош 4 пачка, мотор, коробка, ходовой. хулоса мошин 100% усто қати биё харидор лабойхе проверка куна мошина баъд бигираша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 69000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бародаро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбе қарор дорад. соли бариш 1992, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пердашаш механикия ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки
ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار داره، همه جاش نو کردگی، سالشا 97 کردگی، موتور نو کردگی، краска нав, 4 баллон нав, салон тоза. Ай пеш кас харидора биё бина, проверка кунад. Кузов пусидагӣ ва задагӣ надорад. Утилизатсия дорад, техосмотр надорад. Арзон намешавад, нархи ахирша. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 25 000 сомонӣ гуфтааст ки нархи ахирша, савдо намешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо ба Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли бариш 1993, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ. коробка пердашаш механика ва дар имрӯз соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, баллонош навай, ҳуҷҷатош бурчидагӣ, моторшам нав алишкадаган, моторш навай. нархи мошина 28 000 сомонӣ гуфтааст ки боз муомилаи хуб дорад. срочно мошин фурӯшия. касоне ки харидор бошед, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран марҳамат занг бизанед. срочно залул мондагии беҳад сум дар кора, ба ҳамин сабаб мошина мефурӯшад. марҳамат занг бизанед. нархша 28 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. бардор касоне ки харидори марҳамат занг бизанед, бихариша ва дастгирӣ кинед. дар канал подписатсия кинед, дар видео наву лайкро бинед ва дар комментария мошинаи мехосагитона номша бинависед. мо ҳам номи мошинаҳорам навроша бисёртар мекунем. мухлисои Opel Astra F яъне хеҷбекҳо дастгирӣ кинед, дар комментария хеҷбек бинависед. як навр фақат хеҷбекҳоро мемонем. видеоро падилиса кинед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. бардоро дар канал подписатсия кинед, дар видео наву лайкро бинед ва дар комментария хеҷбек бинависед. як навр фақат хеҷбекҳо мемонем.